Зафар Кулобиев мошинашро ба истиқболи харидорон омода мекунад. Ӯ ду мошини Опели истеҳсоли то соли 2004-ро тоза вориди мошинбозор кард. Бовар дорад, дар нахустин рӯзи савдо харидори худро пайдо мекунанд. Иншолло, ҳам як рӯзи зиёд намекашад. Ҳамин тайёр мекунем, медрори ира тезтар мекунем. Яъне талабот ҳаст бисёр? Ҳо, ин мошинае, ки соддатар ки ҳаста, аями ҳисобаш. Дар як соли ахир нархи мошинҳои кӯҳна ва истеҳсоли солҳои то 2005 30% гарон шудааст. Ҳоло дар мошинбозори Душанбе нархи Опели истеҳсолаш то соли 2001, 2002, ки то 30 ҳазор сомонӣ арзиш дошт, ба 40 ҳазор сомонӣ расидааст. Мерседесҳое ҳам, ки қаблан бо арзиши 80 ҳазор сомонӣ хариду фурӯш мешуданд, ҳоло беш аз 100 ҳазор сомонӣ арзиш доранд. Сабаби ҳо қимат буданаш и дигар нестай. Аями ҳисоб ака, ҳами кофта кофта меорем, запчастҳои нав нав зада меорем, мефурӯшем. И 30 ҳазорай, 97-ум солай, а иё 50 ҳазорай. Тоҷикистон моҳи феврали соли 2018 воридоти мошинҳои истеҳсолашон то соли 2005-ро манъ кард. Сабаби ин иқдом ҳифзи муҳити зист гуфта шуд. Баъд аз ин қарор, ба гуфтаи тоҷирон, нархи ин мошинҳо боло рафт. Мошинҳои истеҳсоли Олмон, хусусан тамғаи Опел, дар Тоҷикистон аз ҳама хушхарид ва мавриди писанди ронандагон аст. Бархе аз тоҷирон мегӯянд, ҳанӯз ҳам ин навъи мошинҳо дар шакли қисмҳои эҳтиётӣ вориди Тоҷикистон мешаванд. Бо вуҷуди он ки воридоти мошинҳои истеҳсолашон то соли 2005 ба кишвар манъ аст, вале тавре мушоҳида мешавад, дар мошинбозор беш аз нисфи мошинҳои фурӯширо ҳамин навъи мошинҳо ташкил медиҳанд. Ва тавре ҳаминҷо ба мо гуфтанд, бозори ин навъи мошинҳо ҳам ба фарқ аз мошинҳои гаронбаҳо ва нав гармтар аст. Ба бовари тоҷирону ронандагон, ба фарқ аз мошинҳои нав, дар шароити Тоҷикистон истифодаи мошинҳои кӯҳна қулай ва камхарҷ аст. Харидорони ин навъи мошинҳо ҳам қишри миёнҳоли аҳолӣ ҳастанд. Ин масалан мошинҳои Опел Караваное, ки мебошад, ки ино дар ҳамин ҷо бисёртар дида мешавад. Аксарият мардуми деҳқон, мардумое, ки соҳибкорану заминдоранд, аслан таваҷҷӯҳи онҳо беҳтар ба ҳамин намуди мошинҳо аст. Боз шахсоне ҳастанд, ки дигар мошинҳоро, мошинҳои хеле ҳастанд, ки суратнокиашон баланд аст, комфортшон зиёд аст. Хай, бо аксарият дигар одамо, бо одамое, ки маблағ зиёдатӣ доранд, бо май ба онҳо мошинаам доранд. Дӯстдорони мошинҳои нав ва замонавӣ бештар ба мошинҳои истеҳсоли Кӯриё бартарӣ медоданд. Нархи ин мошинҳо дар қиёс ба мошинҳои кӯҳна дар як соли ахир бетағйир боқӣ мондааст. Арзиши боҷи гумрукӣ ҳам барои мошинҳои нав дар як соли ахир поин рафтааст. Бисёртар Кияра бисёр мегиранд. Кия нархаш арзонтара назар ба Тойотара. Чӣ қадар аст нархо? Нархаш 180 ҳазор сомон. Орзуи харидории мошинҳои наву замонавиро дар Тоҷикистон албатта аксарият доранд, аммо бо таваҷҷӯҳ ба ҷайбу имконият, мегӯянд, ҳангоми харид ба мошинҳои камхарҷу кӯҳнатар бартарӣ медиҳанд. Агар имкон дошта бошам, барои ман Опел бисёртар маъқул аст, барое ки ҳам аз ҳисоби запчасть харию ва аз ҳисоби, мисол, расходе, ки, мисол, вай мекунад, дастрас мебошад барои ман. Ба Тоҷикистон аксаран воситаҳои нақлиёти дасти дуввум ворид мешаванд, ки арзиши гумрукии онҳо нисбат ба мошинҳои нав хеле паст аст. Нақлиёти автомобилӣ асосан аз кишварҳои Иттиҳоди Аврупо, Имороти Араб, Амрикову Кӯриё ворид карда мешаванд. Бино ба маълумоти хадамоти гумрук, дар соли 2017 ба Тоҷикистон бо маблағи 216,3 миллион доллари амрикоӣ мошин ворид гардидааст.